бачакша вақти зан дода мешид, баъд гуфт бача меҷодиду ман баъзе маслиҳатҳо дорам. Дар китобо мега 10 маслиҳат шуд. гуфт ана бачам гуфт ҳамира гуфт пешаи зан додан вақти як коре тақсирҳо ҳаматон бародарои мои қадрдонои мои ҳамшаҳриҳои мои ҳамамон як миллатем як ватанем ва ку аз кору бори якдигар огаҳӣ дорӣ кохӣ камай падар ва модаре ки духтара пешаи шавҳар додан ё бачара пешаи зан додан масъулияти зиндагиро барои ӯ буфаҳмона ин чизҳо қариб нодира бисёр камай ё ин ки бачааша дастша бигира бига биё бирем дар ҳамин маҳаллаи мо як аҳли илмай ку биё бирем бачам дар бораи ҳамин зиндагӣ ё фармудаҳое ки барномаҳои қуръон кани дар бораи ҳамин зандорӣ чӣ мегӯяд биё бирем бачам хеле калонтарай олимай донишмандай ку биё бирем гӯш кинем ҳай дар зиндагӣ дар кор мешава кун мисолиз барои Зафархон ай ҳама чизи аввал ҳамин меса ки бачаш хушбахт шавад ҳеҷ вақт дар ягон гӯшаи хотир якай Зафар ин нест ки зиндагии бачаш пош бихӯрад зиндагии бачаш вайрон шавад ҳеҷ вақт дар ният ин нест барои ҳамин ана ҳамин мегӯяд илоҷи воқеа пешаи вуқӯъ дар тоҷикои мо мегӯяд то бад нагӯй нек пеш намеяд барои ҳамин аз ҳамин чизҳо мо бародарои азиз истифода кам мебарем ва ҳазрат бачаакша шино буду бачаи ҷон гуфт хако олим буду марда лекин ба ҳар ҳол ҳам моҳо ҳам метавонем ки ҳамин донишмандое ки сухани амора хондан бибар ҳамон мардак як насиҳатш кина як маслиҳатш буда худ ҳам ки наёвардиш бачаакам кубра хаяр пеши ҳамун мақсад фалонӣ пешаи туяй ҳам як маслиҳат тая дуо бита баъд биё бачам кора сар кинем мега вақти имом аҳмади ҳамбал шинондаш бачаакша гуфт ки субҳон гуфт як чиза фаромӯш накрд ки ҳамин зан мардум ноза дӯст медорад нози карашмара ноз кардан чӣ хеле ҳамин нози карашма мегим ҳаминро дӯст медорад фаҳмидӣ гуфт фаҳмидам дуюм гуфт фаҳм бачам зан шӯхиро дӯст медорад фаҳмидӣ дар ҳамин ду чиз бахелӣ накард яъне ноз кард карашма кард нози карашмаша бардор худомон надорем бардоштгоҳӣ мо агар зан ноз кунаву карашма куна медонед чӣ хел як офат як балоро ба сарш меорем ай ҳазрат мегӯяд ки бача ту нози карашмаша бардор ва ҳамчунон дар баробарш мегӯяд шӯхиш ҳам бардор дар ин ду бахелӣ накун бачаҷон се занак дӯст медорад ки бигӯиш ки дӯстат медорад ҳаминро дӯст медорад дар ҳамино бахелӣ накун медонед чӣ қадар дар зиндагӣ агар мо нози ӯро бардорем масалан ҳамун нози карашмаша бардорем қатиш дар ҳаёт шӯхӣ кинем ҳамчунон бигемш ки мисол занак ҳақиқатан охи худо баракатта мо туро дӯст медорам худо хайр бита гапи хуб бародари азиз зиёд таъсири калон дорад барои чи пайғамбари нозанин мегӯяд агар як кас майдатарин кор ин қори ма дар обкашӣ гуфт ҳоҷӣ як чой бигӣ мегӯяд дарҳол ҳамин чое ки гирифтӣ бугӯ ҷазокаллоҳу хайран худо ҷазои хайр бита ҳаминро гирифтӣ ҳатман дар ивази некӣ бугӯ ҷазокаллоҳу хайран
خدا جزای خیر بده، خدا مکافات خیر بده. آدم وقتی که وصفش میکنی، تعریفش میکنی، میدونی چند قدر او با تو چنده مثال راحت میکنه. میگم مهنت مرا بی ای آدم قدر کیسه این گپوی نیکی ای را بین. جناب امام غزالی یک گپی زیبا دارد، میگه که آداب این نیست که شما زنک آزارتونه ای بالای زنک بردارید. یعنی آداب این نیست که تو آزارت ای بالای زنک برداری. آداب این است که مشکلاتی که زنک به سرت ایجاد میکنیم همون را صبر کنیم. اون مشکلاتی که طرفی او میشود او را برداشت کن. انا را گفت آداب میگن، این را گفتن راه رسول الله میگن. میگم میدونی غزالی میگم میدونی که من از خانه پیغمبر بر شما حکایت کنم بگم تو میگه که اویشه قطیش خیل بود گاه ها میگم میشید که ای سحر تا شب قطی پیغمبر قهری بود. پیغمبر میدیدش میگه تبسم میکرد میخندی. میگو چی میخندی؟ میگو که میخندم با این که من حاضر میدونم که تو در بالای من غضب داری، تو مرا بد دیدی سای. ولی چی خیلی میفهمی؟ آخرم چند بار قسم خوردی گفتی قسم به خدای ابراهیم، نه گفتی قسم به خدای محمد. میگه ایشان میخندید میگفت جانم فدات فهمیدی. مقصد مرا بخشش که من تابیگر قطعی خود گپ نزدم. ببین حضرت تبسم میکرد در برابرش. یگان گپی چیزا میکرد، بسیار معامله زیبا داشت. برای همینه که آخی دشمنای دین در روی عالم امروز یگان ایراد نمیوان که مرده که تنقید کنه، نمیوان، نیست یگان چیز. ای کدام جهت تنقیدش کنه نمیتونن. تمامی خصلتاش زیباترین خصلت. برای همین من سبحانم دادرمون است، برادرمون است، قدردانمون است، همچون فرزند هستند. ما هم این نصیحت‌های این حضرت استفاده بوده و در زندگی ها خیلی و خیلی آدم باید که همین چیزهایی که از مصلحت‌های کشیده است باید انجام کنه. میدونی اگر که دیگر چی گفت؟ ولی گفتم او بچه‌م لا خیکو همین امام احمد حنبل میگه که زنک همین زن مقصد از مردک درشتی را بد میبینه. همین مردک که درشت باشه، ستروگ باشه، قوقی باشه، میگه مردک همین خیلی مردک بد میبینه. میگه اگر اینطوری ساده لوک هم باشه سوارش میشه. برای میگه بینشه بچه‌م بگی بچه‌ش گفته سیده که او خیلی بدم نشه که اگه برود راه بگرده بود اینطوری قوقات هم مقصد رنگ همون چیزای ابرهای بهاری واری همین دویم تیزتر نکرد، همین میانکش بگی بچه‌ک شکل نصیحت کسیده حضرت امام احمد حنبل. همین یعنی در زندگی همین مروت ها را کدام دکن. زنک برادرای عزیز اینا که همش این اینجا همه مشتگین وزید اگر من اینجا بگم که برادران من زن ما دوست میدارم همه میخندید. میگه زن ما دوست میدارم. پیامبر در بین عامه مردم پرسیدن گفتن حضرت کی را دوست میداری؟ گفت عایشه را دوست میدارم. نام زن شگرفتن گفت عایشه را دوست میدارم. که مردم کمی مردم ممکن که یگان خداش را دیگه خیلی تصور کردن گفتن حضرت مقصد ما این مردکا بود. گفت پدر عایشه را دوست میدارم. یعنی دوست داشتنش آشکار کرد. ولی همین امام احمد حنبل گفت که زنک دوست میداره که بگویش دوستت میدارم. لیکن پیامبر یگان آر نکرد کو یگان چه خجالت نشمارید کو زنش دوست میداره. یعنی زن دوست داشتن برادرای عزیز یکی از تاکیدهای حتی الله هم هست و پیامبرش هم هست که ما باید دوست شما داریم و دوست داشتن هم هستن. آخر برای همین در زندگی بسیار اگر ما به شرطی از دستورات هایی که داریم از فرموده هایی که در کتاب من داریم
агар истифода барем ба худо қасам челе ки имрӯз талоқ ташвишовар шидагиай имрӯз ҳамин чиз бисёр дар ташвиш гузоштааст ҳамара мо ай ҳамин кори шум иншоалло халос мешем лекин агар ба шарте ки бачаҳора худмон далолат кунем ки о бачаам накуна ки яке дига ҳамин ҳӯши гӯшта дар ҳамин занат бигирӣ дига ҳамин мақсад мурдата дар ҳамин парторӣ о агар ин хел маслиҳат битем аллакай мо худмон асосгузори вайрон кардани зиндагии фарзанд мо худмонем дига фарзанд а як тараф дилакш ура мекаша а як тараф тара қади бало отаи шуруд мебинад очаи шуруд мебинад барое ки аз чизи бисёр даркор фарзанда ман кеста ҳамин давраи арӯсию шаҳид чӣ хеле як даврае бояд бисёр нек бошад ҳамин як одам гушна аюд хирок шаҳид пешаш мегирӣ чӣ хел мешавад ҳамин бисёр ҳамин чизҳода дар зиндагӣ аҳамият дид бисёр бачаҳора баръакс пеш аз баъди зангириам шинондан дар кор маслиҳат додан дар кор субҳонам бояд пеш ай дастша дароз кардан тарафи хоҳари мо бояд ҳар дакар шукргузорӣ бихонда намози шукрона аллои меҳрубон мара ба ин неъматат расонидӣ занакам худоё мара ба ин неъмати шавҳар расонидӣ дастошона бардорам аллоро мисол ташаккур кунам ки худоё моро ба ин рӯз соат расонидӣ аллои меҳрубон алҳол ки мо қонуни заношӯӣ ки қонуни тай мо модоме ки якҷо мешем худоё ай байни мо як фарзанди хуб як фарзанди нек ато фармо худоё аки ҷамъшавии моро ҷамъшавии доимӣ кун худоё аз васвосҳо аз бадбиниҳо аз ино мақсад дур мо бигардон иёро бояд субҳон додани мо хати хоҳарчаи мо дар ибтидои зиндагишон бояд ки далолати калонҳо қати калонтаро қати доим ки бачаак ма дар як хилват кун бачаам чӣ хеле зиндагӣ хубай назай биши гӯшта зиндагӣ даргӣ занта ҳурмат кун бачаи хештавороша ҳурмат кун ҳеҷ гапи як телефони алё як калонта ҳама назай ҳама тинҷай гуфтум я авотуна пирсум ҳамин отавоча дон хавотирай инҳо бародари азиз дар корай ин таълимоти дини мо ҳаёте программаеро ки аллоҳ барои мусалмонҳо ҷорӣ кай ҳаминай ҳамиёро мо шумо бояд аёд мо набурем ҳамиёро бояд мо шумо анҷом дидем як пайғамбари нозанин мегӯяд хайрукум лиаҳлӣ ва ана хайрукум лиаҳлӣ инами хона пури мардаке мегӯяд беҳтарини шумо он касе ҳаст ки ба хонумаш муомилаи хуб дорад намега касе ки то рӯза бедорад намега касе ки дар як рӯз як пораи қуръон мехонад мега хайрукум лиаҳлӣ беҳтаринтон касе ки ба хонумаш муомилаи хуб дорад ва ана хайрукум лиаҳлӣ шумо маро намебинед мега ман чӣ хел зиндагии хуб дорам чӣ хел муомилаи хуб дорам ман муаллими шумоем ку мара аллоҳ равон карда ки шумо ама пайравӣ кунед бисёр некай бисёр хубай ман гоҳ ягон бачаҳо қати мошиншуда мешинем ба худо роҳат мекунам чия яке занг мезанад айхонааш мисол мардакҷон киҷо даӣ ҳамин хел аҷоиби аз сухани зебои мардакҷон киҷо даӣ хай фалон ҷо даӣ гуфтум ана дер кадӣ ҳозир меом мақсад ё мардакҷон мисол хӯрок тайёра ё дигар ҳамин хел шу гап мезанад ё бачаҳоро мебинӣ чӣ гапине ҳамун занакҷон гуфтану хай дигар номошона мемонанд ҳар чизе ки бимонанд номи неҳ қати вақте файродш мекунӣ бисёр хайри зиёд дорад аз ин чизҳо истифода кунем ҳамин дағаливу ҳамин бигем рафторҳои ҳамин дурушт ҳамин барои мо шумо ҳеҷ арзанда нест ба худо ҳеҷ арзанда нест пайғамбар гуфт ало ухбирукум би аҳли нор бугун дӯзахиётон кия қолу бала я расулаллоҳ бугу ҳазрат кияй куллу утулин ҷавозин мустакбир дигак бугунтон ки дӯзахиётон кияй бугу ҳазрат кияй
якум касе ки дили сахт дорад, ду касе ки забони дирш дорад, се касе ки такаббурай. ҳазрат гуфт инҳо дузахиҳои шумо ҳамтар. яъне мо дар зиндагӣ бояд дили сахт надошта бошем. мо дар зиндагӣ забони ҳақорат кардана оё ҷавонмардӣ ҳамиай очата фалон кунам отата ширгит бишава қати хитам қатиам тарбиятам ҳами гап шид ҳами кор шид даста бардори зана бизанӣ ҳами ҷавонмардиай ҳами ғайратай. ҳазрати мавлай мегуфт буд мардӣ нишони ғайрати дин, буд мардӣ нишони ғайрати дин, агар мардӣ бикун ин рахшро зид. медонӣ гу мардак чияй? мардак ҳамон касие ки пайваста дар дин хичат спурдагиай, ҳамаи гапи корш ай фармудаи қуръону ҳадисай. анера гу мардак мегам. ин мардак ҳамие ки бидрои ҳақорат, бидрои задан, бидрои беодобӣ, чӣ мардакӣ дорад? зиндиҳост бародарои азиз ва гиромӣ, дар масъалаи зиндагӣ, дар масъалаи эҳтиром, барои чи аллоҳи меҳрубон қуръонда мега ҳунна либосун лакум ва антум либосун лаҳунна. алло рабӣ бидонед мега е мардҳо шумо либоси занҳоем, занҳо либоси шумо. яъне омезишай бе ин намешава мега ҳарди шумо ҳақ доред. ин хел нестае ки субҳон ҳақ дора хоҳаре субҳона мақсад дилша биё. аз болои субҳонам хоҳари мо ҳақ дора, субҳонам бояд дили хоҳара биёбад. ин шариата, ин ҳақ додаги ҳаркаса. ин зиндагиҳое ки мо дидем ва мо хондем, аз ин чизо бародарои азиз мо охир мусалмон ба худо қасам ҳамин қае ки мо шумо мегӯм ку дур мондем аз фарҳанги динimon дур мондагӣ ва ило беҳтарини маслиҳату насиҳат дар даруни қуръон дорем мо шумо. худои меҳрубон зиндагишона хуб кунад, зиндагишона нек кунад ва ҳар чизеро ки гуфтем ба хотири худо гуфтем. худои меҳрубон насиб кунад ки субҳонҷони мо дастурамали ҳаётӣ қарор бурда буд ва ҳамеша сухани худо ва пайғамбара дар мадди аввал бигзорад. иншоалло хушбахт мешавад, иншоалло хубиҳои зиндагӣ намерасад, баракат меёбад. аллоҳи меҳрубон бозам умртона дароз кунад, умртона комил кунад. худуми ҳамаи шумо дар худои меҳрубон ҳасаноту хонадони ин бародари мода боз ҳам хушиҳо ва хурсандиҳоро барқарор ва бардавом кунад.